салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад. Шахсоне ки моро тамошо карда истодаед, подписчикони азиз, бародарони азиз, хоҳарони азиз, модарону падарони гиромӣ, бениҳоят хушҳол ҳастам, бениҳоят хурсанд ҳастам. Аввалин дараҷа аз чӣ? Аввалин дараҷа аз он ки мо шукри худо дар каналамон аз 3000 нафар зиёд шудем. Ин ҳамааш бо дастгирии шумо аст. Агар шумо намебудед, мо аз куҷо будем? агар шумо дастгирӣ намекардед, мо ин қадар видео тайёр намекардем, пешравӣ намекардем. ва бениҳоят аввалин дараҷа мехостам ки миннатдории худамро барои ҳар яки шумо, ҳар як подписчике ки дар канали ман обуна мешавад, расонам. Ва баъдан дӯстони азиз, то имрӯза ман аз шумо ягон хоҳиш намекардам. аввалин бор аст ки ман мехоҳам барои шумо як хоҳиши бародаронаву дӯстона кунам ва боварии комил дорам ки шумо маро дастгирӣ менамоед. чӣ хеле ки шумо медонед, бисёре аз шумо ба ман савол дода будед ки шумо чӣ хел фаберлиг омадед, ки шуморо даъват кард? Ва имрӯз ман мехоҳам гап занам ки маро писархӯрам даъват карда буд, Шаҳромҷон додарам даъват карда буд. Мо якҷоя бизнеса сар кардем. Мо дар як хобгоҳ месодем ҳангоме ки донишҷӯ будем. Шаҳрома модараш, яъне холаи ман дар фаберлиг фаъолият мекард. Баъд Шаҳрома гуфт ки рафта дар ана ҳамон офиси калонаш омӯзиш гир, ва Шаҳром рафта омӯзиш гирифту марам даъват кард. Морам ҳамин хел кора сар кардем. Ман бениҳоят миннатдорам аз ин шахсияти бузург ки сабаб шуд ки ман зиндагиам дои после шавад, яъне куллан иваз шавад. ва ман мехостам имрӯз аз шумо як хоҳиши дӯстонаву хоҳиши бародарона кунам. агар ки маро дастгирӣ кунед, Шаҳромҷон додари мо низ дар YouTube канали худаша дорад бо номи Шаҳром FL. ва ман ҳатман силкашро дар зери ана ҳамин видео мемонам. дар иҷорам дар ягон ҷо мумкин ки пайдо шавад каналаш. илтимос медароем аз номи ман дар канали Шаҳром подписатсия мекунем, дар видеош лайк мемонем, комментария менависем. ақаллан аз амин канали ман 100 нафар рафта ба канали Шаҳром подписатсия кунанд, ман бениҳоят хурсанд мешавам. ва ман боварӣ дорам ки подписчикони ман маро сидқан дастгирӣ мекунанд ва аз номи ман ба канали Шаҳром подписатсия мекунанду ин додари азизамонро низ дастгирӣ менамоянд. ва мехоҳам барои шумо боз як чизи дигара гап занам дӯстони азиз, ки шумо дар канали Шаҳром ҳамин хел просто так подписатсия намекунед. барои чӣ? барои он ки Шаҳром дар YouTube канали худаш бениҳоят видео контентҳои ҷолибро пешниҳод менамояд. дар он ҷо аст видеое ки мисол ҳазломез аст, яъне хандаовар аст. дар он ҷо аст видеои мантиқӣ. дар он ҷо Шаҳром зиндагии худаша нишон медиҳад. дар он ҷо Шаҳром нишон медиҳад чӣ хел бизнеса пеш мебарад, сирри пешравӣ кардан, чӣ хел дар фаберлик даромади калон дабурем. ва шумо низ метавонед ки дар омада ҳам омӯзиш гиред, ҳам волидароҳии худро боз хубтару беҳтар намоед. як бори дигар пеш аз даромадану ба канали Шаҳром подписатсия кардан аз шумо миннатдории худро баён мекунам ки ин қадар дастгирӣ менамоед. ва боз як бори дигар ман умедвор ҳастам ки суханои маро қабул карда Шаҳром додармонро дастгирӣ мекунед. силкаша дар комментария закрипид мекунам, дар описании видео мемонам ва мумкин ки дар иҷорам пайдо шавад. биёед дӯстони азиз, медароем подписатсия мекунем ва канали Шаҳромро низ дастгирӣ менамоем. саломату сарбаланд бошед. то дидор. раҳмат ба шумо.